акнун мухорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни мухорибаи асосии турнир ки пагоҳ-бегоҳ баргузор мегардад. БОББИ ГРИН зидди ИСЛАМ МАХАЧЕВ. пагоҳ мебинем ки чӣ гап мешавад. Ту ҳамаи чизро медонӣ? Мебинем. Ту медонӣ ки чӣ гап мешавад? Мебинем. Ту аллакай медонӣ ки чӣ гап мешавад? Ту медонӣ, ту ин чизро медонӣ. Ту медонӣ, муҳориба аз як раунд зиёд намешавад. ИСЛАМ МАХАЧЕВ зидди БОББИ ГРИН муҳорибаи 5 раунда. 5 раунд не, зиёд 2 раунд. Ин чизро мо пагоҳ аниқ мекунем. Ногуфта намонад ки муҳорибаи ИСЛАМ МАХАЧЕВ ва БОББИ ГРИН аллакай шаби 26 ба 27 феврал баргузор мегардад, яъне пагоҳ. $158. Why you make me nervous? Right here, baby. Come on. Official weigh 158 pounds for Bobby Green. You knew you had it. I know, he was taking so long. I just kept going down. Jeff got the panty? I got top. Started at 160, kept going down. Next to the scale, ИСЛАМ МАХАЧЕВ. 160. Right there, son. Official weight 160 pounds for ИСЛАМ МАХАЧЕВ. Thank you, sir. Next time I'm gonna show 155.